ҷасади Бахтиёр Қурбонмадов сокини 22 солаи шаҳри Кӯлоб рӯзи 19 апрел ва ҳамагӣ баъд аз 5 рӯзи ба хидмати сарбозӣ рафтан ба хонаашон оварда шуд. Ин донишҷӯи факултаи иқтисодии донишгоҳи давлатии Кӯлоб дар мавсими имсолаи баҳории даъват ба артиш довталабона ба хидмат рафт ва даврони сарбозиро дар қисми низомии 02011 вазорати дифоъ дар Рашт оғоз кардааст. Наздикони Бахтиёр мегӯянд, дар ҷасади ӯ изи лату кӯбро мушоҳида карданд. این آدم بازورکش کاغی، این تگموی کاسونش کندگی همیون میگن که بازورکش کاغی، کتکونم تاری پوگی در سیاد طرفاش کداگی، تانو هم ازاردو شتا خدی زدگی مایب کاغی بچه‌ها بازورکش کاغی. خودش گاب زده که ما غرم دایم، اینای پنجم روز بود، پنجم روز خدمتش بود. ساعتی داده تلفن کاغی ما غرم دا خدمت کسیم وشا غم نخو. ساری ساعت داده تلفن ممکن که هم خیلی گپای بیان مرداتونه بر. масъулони қисми низомии 02011 қушунҳои зудамали вазорати дифоъ дар минтақаи Рашт гуфтанд ки Бахтиёр аз бемории қалб фавтидааст. иддаое ки пайвандони Бахтиёр бовар надоранд ва мегӯянд ки нисбат ба ин ҳодиса ба мақомоти дахлдор шикоят карда таҳқиқи қазияро ҷиддӣ талаб хоҳанд кард. Бахтиёр Қурбонмадов дар соли сеюми факултаи иқтисодии донишгоҳи давлатии Кӯлоб дар шӯъбаи ғоибона мехонд. ӯ дар хонавода писари калонӣ буда ду додар дорад. марги мармӯзи Бахтиёр Қурбонмадов дар ҳолест ки моҳе пеш волидони Меҳровар Мақсудов, як сарбози дигари қисми низомии 02011 қушунҳои зудамали вазорати дифоъ дар Рашт аз мавриди латукӯб ва ба бемористон афтудани вай хабар доданд. пайвандони ин сарбоз иддао доранд ки Меҳровар аз сӯи ҳамхизматонаш латукӯб шудааст, вале масъулони қисми низомӣ ва вазорати дифоъ ин иддаоро рад карданд.